اگر ارگانیسم شما به شماللمیش باشد خانه به یک رتسپ نشون میتیم. برادرها من به 1000 رحمت میگویتون چیکار میکنیتون؟ ایمبر است منه ایمبر میدونیتون رنگ کارتوشکا میشد. 200 گرم ایمبر، 3 دانه لیمون و 2 دانه چسناک و عسل تازه میبیارید. اینا یا هر سهش پوست کرده میگیریم. من майда карда гирифтем чеснок, лимон, имбир ва асали тоза. Одамое ки давленияш паст нахӯред он. Давления ин баттар мефурорад. Агар давления баланд мегаштаги одамо ба ҷонон мешавад, зур мешавад. Чикор мекунем? Майдакунакба меандозем. 1 2 3 имбир, 1 2 3 ва 2 та чеснога. марҳамат. Майдакунакам зураш мерасида боша. бисмилла рафтем. зураш мерасидааст. дидед чиз пайдо шуд? Атала бирён. Анакун 200 грамм асала меандозем болош. Ина дӯсто ҳамаш як бора намепартоитонда. камтар вай мепартоитон атола ва камтар асал мепартоитон болош мана. хулас як 2-3 қабат мекунед зур аралаш мешадда ба. камтар партофта бо камтарига асал мепартоед. хула 200 грамм асала тақсим карда партоитонда. асали тоза бинед. ин бовар кунед мардаку мехӯред ку қувватотон ҳаме қил ба қувват мешавад. бисёр кас ина таҷриба кардагӣ, бисёр кас ба фоида кардагӣ. ҳамин қил карда нағз тоб метед бовар кунед маззаи фанта айку фанта кола маззаи ҳамин қил додост. худо хоҳад мардигарӣ ба мардаку ба қувват мешавад, ба занаку ба шамолламиш гуҷо сулфами гуҷо рудаҳо шамолзадагими бутун организматон ба фоидааш бисёр калон аст. ҳамин 4 та маҳсулот ман ӯзбекиша видео монда будам, ин тоҷикиша буроварда тайёр карда додам. худам мана бисмиллоҳ сар карда метиҳам. намедонам чиз бугум. ина хӯретон як моҳ ман ба падари ман ба раҳмат мегӯям. бародаро тавсияи бепул аз ғуломҷон 93. ман бисёр китобая хонда ахир оварда тайёр карда хӯрда нишон додосиям. тоҷикистон ҳама вақт ба пеш.